دیماها دم 272,000 خزوندم، سه ماه دا 444,000 خزوندم. هر روز پریاموی افر می شود، یعنی که هر بیگه افر می شود، مداره داخل می شود. 3-4 ماه پیش من در کجا بودم؟ حاضر در کجا 3 ماه پیش در گروشکی کار میکردم. امروز من результатом 41 میلیون نفر هر ماه در والبریس چیز میخرد. бачаҳо гузашта дар ҷойҳои худашон менишастанд ва мо тренингро оғоз кардем. Сараввал микрофонро ба ҳамаи бачаҳо медодем. вазифаи хонагии шуморо проверка мекунанд. вақте ки мо ба шумо ягон задание медиҳем, ҳар кадомеш ки кӯшиш кард меҳнат кард, ҳозир цех дора, оиш дар дигар соҳаи ҳар соҳада кор кардистан, результат дорад. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастем. имрӯз мо суҳбат мекунем оиди валберис ва пеш аз ин ман мехоҳам оиди компанияи худамон гӯям. мо аз 2022 оғоз карда тоҷикони худамонро меомӯзонем дар валберис. мо тобистони 2022 якум потокамонро оғоз карда будем. терамоҳи 2022 дуюм потокамон буд. зимистон бошад сеюм потокамон шуд ва чорум потокамонро мо тобистони 2023 бепул карда будем. яъне ки тобистони 2023 мо чорум потокамонро оғоз кардем, бепул дарсамонро кардем дар телеграм. ва вақте ки дарси мо тамом шуд, мо апрос монем ки аз ҳамин курси бепули мо чанд нафариш мо результат гирифтед. дар он ҷо зиёда аз 500 нафар гуфтанд ки мо омӯхтем ва корамонро оғоз кардем дар валберис. яъне ки аз курси бепули мо зиёда аз 500 нафар корашонро оғоз кардаги ҳастанд ва дигарҳояшон бошанд омӯхта истоданд. пас аз ин мо потоки панҷумамонро оғоз карда будем ва пас аз панҷум шашум, пас аз шашум ҳафтум, яъне ки мо 7 поток гузарондагӣ ҳастем дар муддати 2 сол. яъне ки зиёда аз 20,000 нафар курсҳои моро тамошо кардагӣ аст. ва дӯстони азиз, пас аз оне ки мо ҳар як потокамон тамом мешавад, мо ҳатман тренинг ташкил мекунем. Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳама каса хуб ҳастед, ҳамеша хубу тансиҳату саломат бошед. мо рӯзи 18 август тренинги калон дар Москав баргузор кардем ки дар он ҷо бисёр бачаҳои тоҷик омадагӣ буданд. бисёр аз он ҷо маълумотҳои зиёд барои худ гирифтанд ва мо тасмим гирифтем ки ин вохӯриро барои шумо низ пешниҳод кунем. чӣ қадр ки мебинед, бачаҳо гузашта дар ҷойҳои худашон менишастанд ва мо тренингро оғоз кардем. сараввал микрофонро ба ҳамаи бачаҳо медодем. ҳар нафар худро шинос мекард, чӣ хизматрасонӣ дорад, чӣ ҳунар дорад. баъзеҳо буданд ки дизайнер, баъзеҳо фулфилмен доштанд, баъзеҳо аз хитой бор меоварданд, ошхонаву ҳар гуна хизматрасониҳои худро мардум ба якдигарашон гап мезаданд. ва пас аз 2 соат, чӣ хеле ки мебинед, кофи брейк ташкил кардагӣ будем мо ки 1 соат давом кард. дар ин муддат бачаҳо бо якдигар шинос мешуданд, маслиҳат мегиранд аз таҷрибадорҳо ва контактҳои худро ба якдигар падилица мекарданд. ин буд яке аз рӯзи беҳтарини бачаҳои тоҷик дар Москав. ва ученикҳое ки потоки моро гузаштанду хуб хонданду результат карданд, дар он ҷо мебароянд, баромад мекунанд оиди худашон. яъне ки пеш аз валберис чӣ хел буданд, пас аз валберис чӣ хел шуданд. ман аз потоки чорум и панҷум хондагимам, потоки чорум бесплатный и потоку панҷум платира хондагимам настанисора. ҳоло 4 моҳ мешавад ки кор мекунем дар валберис. қадрякаи шодон кор мекунем. бачаҳо ки хостаанд ки илм гирен, барое ки ман чорум потока хондам бепулра, камтар хатогоҳ шуд, минус рафтам. ташаккури зиёд дорам ба акаи ҳабибулло, ҳамин командаро сохтам, акаи шодон, ташаккури зиёд. 3-4 моҳ пеш ман дар куҷо будам, ҳозир дар куҷо 3 моҳ пеш дар гурушки кор мекардам. имрӯз мана результатом кор карда истодем. ман вақте ки 8 октябр дар тренинг омада будам, как зритель просто шишта будам. И фикрам ба набуд ки баъд аз 3 моҳ мебурам инҷа қати бародаро гап мезанам. Салому алейкум бародаро. Ман аз курси настаниси панҷум поток дарси настаниси ифтики 24 соат қати шодон как би на связи. беҳтарин одаме ки хоксоре ки соату 1 ҳастаи 2 ҳастаи охи сабқа шоншам ё занг мезананд 2 соат гап мезананд қати шодон. конечно чӣ мегам намедонам. мо гап мезанем. шодон соату 1 ҳастаи 2 шаб ҳастаи. як бародарим то савол дод ки мақсад чӣ хел ҳами одамое ки всегда ҷавоб метиҳад ё ки наметиҳад. мо курси настаниси плюсаш ҳамин ки шодон ҳама вақт шумо ки на связ ягон инҷа
фреб нестай. Як мо мешад рӯзи как би вай мо 20 продажи ма сар шуд, то ҳамин вақте как би таги 200,000 рублей продажа кардагем. Када мешад. Ҳаматон результати бародор ҳастем, ман намедонам результати худмон мо нишон додагӣ нестем, оне ки мо результати хуб дорем, бикунед мешавад. Беҳтари мо потоки диём курсошо нагузаштем ба дараҷаи олӣ. Ҳарчи ахтор зависид мекунад бародори азиз. Дар ҳамин потоки мо ки мо хондадем 80 нафар дем. аз ҳамин шояд як кас ҳамҷода бошад, аксарияташ нестанд, ба хотире ки хичон нахостанд, хичон меҳнат накардан, кӯшиш накардан. Ҳар кадомеш ки кӯшиш кард, меҳнат кард, ҳозир оиш цех дора, оиш дар дигар соҳаи ҳар соҳада кор кардистанд, результат доранд. фозихати мо дар як гурӯҳ хонагӣ. ҳар чиз ахтон зависид мекунад бародаро. чанде ки кӯшиш кардем, ҳосилша результатша мебинем бародари азиз. саломат бошед. ман потоки панҷум менеҷери будкадаи ҳастам. касоне ки мисол ИП надорен ё ин ки шароити ба вай бирес даромадан надорен, метавонед ки ҳамин ихтисоси яъне менеҷерӣ тамом кунед дар сатҳи олӣ. аз ягон курсое ки Рустам мефурӯшад ягон фарқият надорад. инҷо беҳтар аст. ҳоло бошад дар телеграм канал пайваст ҳастем. чӣ саволе мешавад, чӣ мушкиле мешавад, як намуди як оила ҳар рӯз суҳбат мегзаронем. چی اوخالی خونده خدا تعریف خونده؟ менеҷер چند مگزین داریوزی؟ бо ду кас кор кардем. کارتشکارشون اخلاق میسازی و ҳо ماشاءالله بهترین. ва дар бораи худашон дар онҷо нақл мекунанд. ҳар як потоки мо ҳамин тавр аст. панҷум ки шуд баромад мекунанд, боз шашум баромад мекунанд, боз ҳафтум баромад мекунанд. ҳамин тавр мо пас аз ҳар як потоки курсамон тренинг ташкил мекунем, то ин ки ученикҳои мо баромад кунанд ва оиди результатҳое ки ученикҳои мо кардаги ҳастанд дар муддати 2 сол. ман дар инҷо скриншотҳояшро мемонам, метавонед ки бинед, видеоро пауза кардаам, метавонед бемушкилӣ тамошо кунед. ва пас аз ин ҳаст отзив, яъне ки вақте ки курси моро мегузаранд ва оиди курси мо, оиди дарсдиҳи мо, оиди обратни связ аз тарафи мо, онҳо фикрҳояшонро менависанд ва дар инҷо мемонам. Метавонед ки пауза кунед видеоро ва ҳар якташро хонед ва пас аз ин онҳо бо видео ҳам отзив мондаги ҳастанд. ман дар инҷо мемонам, метавонед ки бинед оиди курси мо. акашодон азор омад барои видео дар вабез беҳтарин будам. мо нав як ҳафта шудам хеле ба ми вабез шинос будем, ну заказ мекардем, не ки намедонистем савдо мешавад. ва мо як групп ҳастем, дар ҳамон як фирма кор мекунем, ҳама тоҷико аз як 70-80 нафарам. мо як 3-4 кас як групп ҳастем, китоб мехонем, хиёл мекардем, мо савод мо хеле пеш рафт. не ки мо видео ра дем, гуфтем мо қафосем, вақте миёи инҷоро мебинӣ, бениҳоят мотиватсия мегирӣ ва тавон бениҳоят мотиватсияи худ дод ва мо омадем ки мақсадам чира дарс гирем, офлайнша рӯбарӯ мақсад маслиҳат кардем ва дарса иншоалло мегирем ва ҳаракат дар пеш иншоалло ки ваъда медиҳем дар насиб, худованд насиб карда бошад, дар 8 поток иншоалло баромад мекунем дар амрӯз. Лон ман шукруллоҳ 21 солаям, алҳамдулиллоҳ ки ман чиста адрес стройка баромадагиам. ин аст сурати ман. медонидам ман кай гирифтам. вақте ки ман видеоро тамошо кардам дар YouTube ки баъд берис барои хелдем ман иминои ҳамин сурат барои чиз гирифтагиам ки ман давлаҷа мебурам гам мезанам. баъд дая чӣ гирифтагӣ додам, рӯзи 20 декабр будам. اوگل گام زدم. бале сад гуфту ки ман мебурам гам мезанам дар 8 поток. корое ки шодон мегӯяд бикунед, намозот набикунед, дуо кунед, худованд метиҳад. гап даиҷа. алҳамдулиллаҳ намозора хунем, дуо кардем. ман ба граждани ми паспорти ки Россия мегӯ, ба ҳамхони ман квартира сехонага гирифтам, 18000 дам. худованд тушвардаги да. меси фикр мекунӣ худованд чизро аҷон вардиса. меҳнат мекунӣ, худованд метиҳад. квартира гирифтам, ман 9000 рубл дастар кардагиам. я борам чи ман мемонам диякӣ моҳи ки ман савдо кардагиам 19000 дам. ахири моҳда дайро кам 27-28 буд. ду моҳада ман 272000 хезондам, се моҳада 444000 хезондам. медонед ҳамин як чиз айддара, ҳамин агар гишна ушку чизои чи нестанда пеша. иншоалло. салом, нои ман шукруллоҳ, потоки 6 гурӯҳи 4 настанисо миннатдории худро ба бародар ҳайбулло ва бародар шодон ва инчунин менеҷерое ки ҳамарӯза эфир мешуд ва ба суолҳои мо ҷавоб медоданд, миннатдории худро мерасонам. курсҳои мо хуб буданд, дарсҳои мо хуб гузаштанд ки дар охири дарс мо экзамени супордем, соҳиби чунин сертификатҳо ва бизнеси худ гаштем. раҳмат ба командаи Алабун скул. Салом алейкум, бародарои азиз, номи ман Шаҳбоз. Курси мо чӣ хел гузаштем? Именно наставничество чӣ хел гузаштак? Мо дарсҳои онлайнам доштем, офлайнам доштем.
офлайн қатъия Маккаи Шодон мерафтем ҳар ҳафта 2 бор як ҷоя шишта суҳбат кардам. 15 каси будем да ба фикрам. Видеош буромадагӣ дида будед ба фикрам спори то ҳамон группаи мо. арзон харидагӣ ҳамин товара. ҳам хелас нака. تو درباره این طلب می‌کنه که اگر با او برابر شما تو 200 300 فیصد با او برابر نمی‌کنی. برابر نمی‌کنی. дарсои мо нахе мегузашт мисол иҷа где-то 100 та дарс астай амо саркадаи шиносои Валберис, Юнит экономика, Яндекс, там МП-Stars, Amazon, Вибер ниши, Вибер товара, короче ФБО, ФБС, ҳама тарафа мисол зур гузашта буд дарсои мо. мо оиди результат, отзив ва видеоотзиви ученикоямон суҳбат кардем, оиди тренинг ҳам гуфтем. Акнун суҳбат мекунем оиди худи Валберис. Валберис чӣ аст ва барои ки аст? Валберис ин маркетплейси номер 1 дар Россия аст ва ба топ 10 дохил мешавад дар рӯи ҷаҳон. яъне ки агар оддӣ карда гӯем, Валберис мисли як интернет магазин аст. Шумо аз телефонатон дохил мешавед ба программааш, заказ мекунед чиз ва товари шуморо меорад ба назди хонатон. Дар Валберис ҳама чизро мефурӯшанд. ва Валберис барои ки аст? Дар Валберис одамоне кор карда метавонанд ки гражданствои Россияро дошта бошанд ва Валберис ба ғайр аз Россия дар якчанд давлатҳои дигар вуҷуд дорад. Мисол мегирем дар худи Россия, дар Беларусия, дар Ӯзбекистон, дар Армения, дар Қирғизистон, дар Озарбойҷон ва дар Қазоқистон. ҳозираш ба Тоҷикистон рафтагӣ нест. вале агар ки шумо ёин ки наздиконатон паспортҳои ҳамин давлатҳое ки ман номбар кардам дошта бошанд, метавонанд ки дар Валберис бемушкилӣ кор кунанд. вақте ки Валберис Тоҷикистони худамон меравад, шумо ҳам метавонед ки ба паспорти тоҷикиятон дар Валберис регистратсия карда кор кунед. ва акнун барои дар Валберис кор кардан чиҳо лозим аст? якум лозим аст барои шумо ИП, ин индивидуальный предприниматель, соҳибкори инфиродӣ мешавад ба тоҷикияш. яъне ки шумо агар гражданини Россия бошед, оддӣ карда гирем, шумо меравед ба налоговӣ ва дар он ҷо мегӯед ки ман мехоҳам ки ИП кушам, яъне ки индивидуальный предприниматель шавам. барои ин барои шумо як ду се варақ медиҳанд, онҳоро пур мекунед, ҳамин СНИЛС, инин ҳаминҳоро тайёр мекунед ва пас аз ин барои шумо, яъне ки шумо бизнесмен мешавед, оддӣ карда гӯем, бизнесмен. пас аз ин вақте ки шумо ИП-атонро гирифтед, барои шумо лозим мешавад ноутбук. яъне ки бояд шумо бо ноутбук ё ки компютер кор кунед. ва сеюм барои мо лозим мешавад ин маблағ, яъне ки шумо бояд пул дошта бошед барои кор кардан. яъне ки чанд пул лозим мешавад, ё ин ки пуламонро мегӯянд ки ман агар бо 100 000 дохил шавам, чанд пул обратно мегирам. дар ин ҷо нигоҳ кунед, як чизи осон, оддӣ мегӯям. агар ки шумо дар ягон ҷои оптове равед, ягон ҷое гиред ки товартон арзон меёбед товар, аз ҳамон ҷо примерно мегирем 100 000 рубл доред шумо. аз ҳамон ҷо дар 100 000 рубл меравед товарро мехаред ба нархи арзон ва меоред дар ҳамон ҷои худатон, ё ки дар интернет фарқ надорад, дар болои ҳамон товар ягон нархи определёни худатонро мемонед, дар мағозаи худатон мефурӯшед, арзон мехаред аз як ҷои оптум ва мефурӯшед бо нархи каме қиматтар. Валберис ҳам ҳамин аст. ҳамон чанд пуле ки шумо дар чанд пуле ки товар мехаред, ҳамон товарро мефурӯшед, аз ҳамон боз худатон аниқ мекунед ки чанд пул тоза кор кардан мехоҳам, аз рӯи ҳамин мешавад. яъне ки дар ин ҷо пулро мемонӣ, пул меояд не. дар ин ҷо бизнес аст, ин фақат онлайн аст, офлайн бизнес ин. ҳамон дар кӯчаҳо, торгови центрҳо инҳо офлайн бизнес ҳастанд, онлайн яъне ки через интернет. ҳама чиз дар интернет ҳаст. вақте ки заказ кард, мо упаковка мекунем дар хонамон, ё ки дар худи Валберис мисол мебарем, месупорем. ҳамин тавр аст. ба ин хотир дар масъалаи мисол ман 300 000 монам, 100 000 монам чанд пул кор мекунам, ин аз мо заифчиз нест. барои он ки агар шумо бо 100 000 рубл сар мекунам гӯед дар Валберис пул кор кардан, дар 100 000 як телефони айфон мешавад. агар шумо айфон бизнес мекунам гӯед, як телефони айфон мехаред, тамом, дигар ҳеҷ чиз намешавад. вале шумо дар 100 000 метавонед ки равед товар барои кухни, барои мисол барои хона, товарҳое ки арзон ҳастанд, мисол гирем ба пули русӣ гирем 500 рубл, 300 рубл, 400 рубл, 200 рубл, агар ҳам товар гӯем, дар 100 000 хело товар бисёр мешавад, вале товарҳое ки қимат ҳастанд намешавад. ба ин хотир пеш аз оне ки шумо дохил мешавед, бояд
маблағатонро аниқ кунед ва пас аз ин бояд товарро дуруст интихоб мекунед то ин ки чӣ шавад аз ҳамон маблағе ки ҷудо карда гастед пули хуб кор кунед. Барои муваффақ шудан дар Wildberries бояд шумо якчанд чизҳоро донед. Бисёриҳо дохил мешаванд дар Wildberries наомӯхта медароянд карточкааш ҳамон чизе товаре ки фурӯхтан мехоҳам месозанд тавака ва мегӯянд ки заказ нашуд. Ва пас аз ин оиди штрафҳо бисёриҳо кор мекунанд дар Wildberries ва штрафҳои бисёр мегиранд. Барои чӣ штраф мегиранд ва мегӯянд ки дар Wildberries штраф бисёр мешавад. Дар Wildberries штраф бисёр намешавад. Ҳозир дар ҳамин дунё дар ҳамон ҷо қариб штраф ҳаст. Агар оддӣ карда гирем дар ҳамин мошин рондан. Шумо мошинро меронед, агар ки аз рӯи қоидааш ронед ҳеҷ чиз штраф намешавад. Вале вақте ки қоидаро намедонеду светофори сурхро мегузоред, камераҳо шуморо чикор мекунад? Штраф мекунад. Яъне ки қоидаро вайрон ки кардед дар ҳама ҷо шуморо штраф мекунад. Дар Wildberries ҳам ҳамин аст. Вақте ки шумо дохил мешавед, бояд шинос шавед бо штрафҳои Wildberries ки кадом вақт штраф мекунад, чӣ корро кардан лозим аст, чӣ корро кардан лозим нест. Барои чӣ мо дар Wildberries кор кунем? Барои он ки ҳозир агар ки мо аҳамият диҳем, ҳама одамоне ки офлайн мефурӯхтанд, мисол агар шумо дар Москва бошед, дар ҳамон Садово, дар Люблино, дар Южный ворота, ҳамаш чикор мекунанд? Товарҳояшонро монда истоданд дар Wildberries. Яъне ки одамон ба ҳамон торгови центрҳо, оптови ҷоҳо кам рафта истоданд. Ва барои чӣ именно Wildberries? Барои он ки дар Wildberries уникални посетителҳояш дар як моҳ 84,3 миллион нафар аст. Дар як моҳ. Ва покупателҳое ки ҳар моҳ постоянно мехаранд, ин 41,3 миллион нафар аст. Яъне ки 41 миллион нафар ҳар моҳ дар Wildberries чиз мехарад. Яъне инро барои чӣ аҳамият диҳед ки барои чӣ офлайн ба одам кам шуда истодааст, онлайн ба бисёр. Wildberries барои шумо клиент медиҳад. Яъне ки мо дар куҷое ки кор кунем, барои мо клиент лозим аст, не ин ки ягон чиз дигар. Мо аслан товарамонро фурӯшем ба ҷое ки одам бисёр аст. Ҳамон ҷое ки одам бисёр аст, ин Wildberries аст. ҳозирашба. Яъне ки 41 миллион нафар ҳар моҳ заказ мекунад. Аз ҳамин 41 миллион нафар шумо определённи покупателҳои худатонро ёбед, агар тамом дигар дар ҳамон ҷо кор мекунед. Яъне ки вақте ки шумо дар Wildberries дохил мешавед, фикри клиентро намекунед ки клиентро аз куҷо ман меёбам. Асос чи аст дар ин ҷо? Ҳамон чизҳои худатонро бо роҳи дуруст ба клиентҳо нишон медиҳед. тавассути реклама, тавассути аксие ки худи Wildberries мекунад, пешниҳод мекунад, иштирок мекунед ва товари шуморо Wildberries ба ҳамон 41 миллион гӯем агар одамон ба категорияи худатон нишон медиҳад ва аз онҳо заказ мекунанд товари шуморо. Ва барои заказ кардан чӣ лозим аст? Карточкаи хуб. Ҳамон товаратонро бояд шумо хуб упаковка карда бошед, хуб расм гирифта бошед, хуб дар бораи худаш информатсия мондагӣ бошед, то ин ки аз шумо заказ кунанд. Ва ин буд дӯстони азиз маълумоти кӯтоҳ оиди Wildberries. Акнун шумо фаҳмидед ки дар Wildberries киҳо кор карда метавонанд, чӣ хел кор карда метавонанд ва оиди ученикҳое ки результати хуб кардагӣ ҳастанд дидед. Шумо ҳам хоҳед ки мисли ученикҳои мо результатҳои хуб кунед, дар як моҳ зиёда аз 1 миллион, 2 миллион то 5-10 миллион зиёд оборот кунед, фоидаи хуб ба даст оред, бо штрафҳое ки дар Wildberries аст рӯбарӯ нашавед, оиди навигариҳояш бохабар бошед, пас муроҷиат кунед ба командаи мо Album Academia. Мо потоки 8-умро оғоз кардаги ҳастем. Шумо дар курси мо чӣ меомӯзед? Чизҳои основнаашро мегӯям. Дар курси мо закрити чат мешавад, яъне ки мо группаи закритӣ месозем байни ученикҳо. Шумо метавонед ки дар ҳамон ҷо бо ҳамкурсони худатон суҳбат кунед. Пас аз ин куратор ҳаст. Агар ки ягон саволро оиди дарси мо нафаҳмидед, савол медиҳед, барои шумо ҷавоб медиҳанд. Ва пас аз ин ҳар рӯз прямой эфир мешавад, яъне ки ҳар бега эфир мешавад, медаред, дохил мешавед. Агар ягон савол дошта бошед, савол медиҳед, кураторҳои мо барои шумо ҷавоб медиҳанд. Ва пас аз ин дар он ҷо ҳаст проверка домашнее задание. Вазифаи хонагии шуморо проверка мекунанд. Вақте ки мо ба шумо ягон задание медиҳем, шумо вазифаи хонагиро иҷро мекунед, мефиристед ва кураторҳои мо дохил мешаванд,
вайсаи хонагии шуморо мебинанд ва барои шумо менависанд ки оё ҳамин ҷавобишон дуруст аст ё ки не, ва пас аз ин рӯи ҳалашро ҳам барои шумо менависанд ки чӣ кор кардан дар кор. ба ин хотир агар шумо хоҳед ки дар ҳақиқатан дар Wildberries кор кунед, метавонед ки ба ин номерҳо муроҷиат кунед, ба ин номерҳое ки 813 аз охираш дар Telegram нависед. онҳо барои шумо маълумоти пурратар медиҳанд, оиди ҳама информатсияҳояш чанд тариф аст, ба кадом тарифҳо шумо дохил шуда метавонед. ва агар хоҳед ки шумо занг занед ба номер дастиашон, дар ин рақамҳое ки ман мондаги ҳастанд метавонед занг занед, онҳо барои шумо ҷавоб медиҳанд.